дуюми майи соли равон дар қаламрави шаҳри Ҳисор ду бародар, яке 7 ва дуюмин 6 сол доштанд, барои ҷашн гирифтани Иди Фитр ба хонаи бобояшон рафта, ҳангоми гаштугузори Идгардак, ин бародарон хостанд аз болои як қубуре, ки ду соҳили канали Калони Ҳисорро бо ҳам васл мекунад, гузаранд. Вале ҳар ду бародар мувозинати худро нигоҳ дошта натавониста ба оби канал афтоданд. яке аз ин ду бародарро, ки 7 сол дошт, сокини маҳаллӣ Саидбек Беков дида худро ба об партофта наҷот додааст, вале додари 6-солаашро бошад об бурда то ҳол 5 рӯз мешавад, ки дар ҷустуҷӯ қарор дошта, ягон хабар нест. Чӣ хеле ки хабар доданд, падару модари ин кӯдак дар Русия қарор дошта, кӯдакон дар тарбияи амаашон буданд. ба падар ва модари ин кӯдаки ғарқшуда сабри ҷамил мехоҳем ва дуо мекунем, ки зудтар ҷасади кӯдаки ғарқшудаашро пайдо кунанд. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ки кӯдаконро беназорат нагузоред.